Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони шабакаи мо Насим Теҷе. Умедворам ки ҳама каса хуб ҳастед. Ва дӯстони азиз, мо дар навори имзо якчанд намуди мошинҳои фурӯшида ба навор гирифтем. Барашон пешкаш мекунем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. Курси рубл дар рӯи экран ва касоне ки ягон чи барои фурӯш ва реклама кардан дошта бошед, мошин, хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания, ягон маҳсулот дошта бошед, марҳамат дар WhatsApp мо равон кунед. Иншоалло ки мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. аз ҳаматон хоҳиш дӯстони азиз лайкҳоро бизанед, подписия кунед, навори беҳтарин иштага. Иншоалло ки дастгири моро фаромӯш накунед, дастгири шумо пешаи мост. чӣ хеле ки мошин мехоҳед дӯстон, ҳатман дар комментария нависед, мо ба шумо кофта ёфта пешкашро мекунем. ба ҳаматон тамошои бо фаровон дӯстони азиз, дастгири шумо пешаи мост. Лайкҳоро бизанед, подписияро фаромӯш накунед. мегузарем ба видеои имрӯза. ҳамватанони азиз ва муҳоҷирони муҳтарам, касоне ки дар Федератсияи Россия бошед, шумо корти Тинькофф надоред. Ин марҳамат корти Тинькоффро заказ карданашам ройгон мебошад ва гуфтага ки то дари хона дастсафкашам ройгон астай. Фақат шумо дар ватсапошон рақамҳое ки дар экран мебинед, марҳамат дар ватсапошон нависед, кодро то дари хонатон бепул равонтон мекунанд. Дӯстони азиз, касоне ки якум бор заказ мекунад, документҳои шуморо бепул проверка мекунад. ҳатман метавонед аз донишсомонаи мо Насим Теҷе салом расонед. марҳамат дӯстон. дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам, ҳама каса созен хубен, зиндаву сарбаланд бошед. мегузарем ба якумин эълони имрӯза. Opel Zafira ҳастай, соли баромадаш 1999 сол мебошад. дӯстони азиз, мотор объём 1.6 литрай, коробкаш механик, сӯзишворияш газу бензин, гази евро 4 кор мекунад. мошин гуфтагия ки дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. ҳуҷҷатош бучидагианд, баллонои яъне ки резинош 80% ҳастанд. қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Душанбе. мошин краска талаб нестай, ҳолаташ хубай, яъне ки мотор коробка 100%. ина марҳамат даруни салонаш тамошо кунед. 4 электропакет. хулоса нақша 55 000 сомониш мегӯяд. дӯстони азиз, аз номи сомонаи мо боз гап занед, муомилаи хуб дорад. рақамҳои ватсапаш 919 56 56 75 хадӣ метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтарашон аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, дуюмин эълони мо Mercedes Sprinter мебошад. соли баромадаш 2004 сол. мотор объём 2.2 литрай. мошин гуфтага ки ҳуҷҷат дорад. 4 баллони нав пачка задагӣ қарор дорад айни ҳол дар ноҳияи Рашт. яъне ки Mercedes Sprinter 2004 сол бо мотори 2.2 литр фурӯхта мешавад бо нархи 75 000 сомонӣ. аз номи сомонаи мо гап занед. дӯстони азиз, иншоалло ки боз муомилаи хуб дорад. рақамҳои ватсапаш, рақамҳои дастишонагӣ метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурра аниқтарашон аз худашон пурсон шавед. дӯстони азиз, Opel Astra F ҳастай, каравани Простой, соли баромадаш 1997 сол. мотор 1.6 литр, коробкаш механик, газу бензин кор мекунад, краскаш сабсавед, ҳолаташ беҳтарин. мошина гуфтагия ки срочно фурӯхта мешавад бо нархи 29 000 сомонӣ. дӯстони азиз, қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа, 4 баллони пачка часпондагӣ, дискои Простой. хулоса нархаш гуфтагия 29 000 сомон. нархи охириша дигар савдо намешавад, срочно фурӯхта мешавад дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа. марҳамат, метавонед дар рақамҳои экранда муроҷиат кунед. марҳамат дӯстдорони Opel Хачибег. Шербачаҳо якта Хачибег гуфтем, ҳолаташ бениҳоят хуб, солаш 1998 сол. мотор 1.6 литр, коробкаш механик, газу бензин кор мекунад. мошин гуфтагия ки 1 сола ҳуҷҷат дорад, 1 сола тонировка, 4 диска баллон пачка, дискои престижнӣ. рақамҳои яъне ки мошин номерҳош транзит кардагӣ ҳастай, ҳолаташ бениҳоят хуб.
қарор дорад. Айни ҳол дар ноҳияи ҳамадонӣ нархи мошин бошад 49500 сомониш мега. Рақамҳо барои тамос 988 16 49 99 қад метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, Opel Vectra B дути мебошад. Соли баромадаш 1997. Мотор объём 1.8 литр. Коробкаш автоматикай. Сӯзишҳояш газу бензин ҳардуш кор мекунад. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. Қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Душанбе. Нархи охиршаи гуфтагиай рақамҳои мошин яъне ки номерҳош транзит астай, задни камера дорад. Ҳолатиш бениҳоят хуб. Мотори коробка 100%. Қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Душанбе дӯстон. Нархи охириша 25000 сомониш мега. Дигар вапше арзон намешавад. Рақамҳо барои тамос 176 55 90 90 қади метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, ваз 2115 мебошад. Мошини навбатиамон. Соли баромадиш 2005. Мотор объём 1.5 литрай. Коробкаш механикай. Сӯзишҳояш танҳо бензин қади ҳаракат мекунад. Мошин дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. Мотор коробка ходовой 100%. 4 баллони нав дорад. Қарор дорад айни ҳол дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, яъне ки дар Калохозор мебошад. Нархи мошина 15500 сомониш мега. Дӯстони азиз, хулас мошини бе ягон камбудӣ, ҳуҷҷатҳош бучидагиан. Нархиш 15500 камтар дигар савдо мешавад. Рақамҳо барои тамос 934 56 13 қади метавонед дар тамос шавед. дӯстони азиз, мошини навбатиамон Mercedes сечка астай. Соли баромадаш 1996. Мотор объём 2 литр. Коробкаш механикай. Газу бензин кор мекунад. Мошин гуфтагие ки мотор коробка ходовой 100%. Қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Душанбе. Нархи мошина гуфтагия дӯстони азиз ки 39000 сомониш мегӯм. Боз иншоалло ки 1 соним сумига яъне ки арзонаш мекунам. Рақамҳо барои тамос рақамҳои соҳиби сечка 970 03 43 03 қади метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, Daewoo Nexi мебошад. Солаш 1996. Мотор объём 1.6 литрай. Коробкаш механикай. Газу бензин кор мекунад. Ҳуҷҷатҳои солонааш гуфтагие ки то моҳи июла мебошад. Мотор коробка ходовой 100%. 4 баллони нав дорад. Гуфтагие ки мушкилиш камтар, яъне ки салониш камтар кор дорад. Қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин бошад 13000 сомонӣ. Дӯстони азиз, фурӯхта мешавад. марҳамат дӯстон, дар рақамҳои рӯи экран буда метавонед занг бизанед ва маълумоти аниқтаршон аз худашон пурсон шавед. дӯстони азиз, Daewoo Tico астай. Солаш 1996. Мотор объём 0 литр. Коробкаш механикай. Газу бензин кор мекунад. Мошин гуфтагие ки мотор коробка ходовой 100%. Қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Ҳисор. Нархи мошин бошад 13500 сомонӣ фурӯхта мешавад. Дӯстони азиз, краскашам созан, ҳолаташ хуб. Нархиш 13500. Рақамҳо барои тамос 550 60 07 07 қади метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, Opel Astra F хачебег астай. Солаш 1995. Мотор объём 1.6 литрай. Коробкаш механикай. Сӯзишҳояш газу бензин кор мекунад. Утилизатсия кардагӣ ҳаста. 1 сола ҳуҷҷат дорад.
мошин гуфтагие ки дар ҳолати хуби техникӣ мебошад, 4 та баллони нав часпондагӣ красказалан нисай. Кожни салон яъне ки салоншан гуфтагие ки чихолош навкашидагӣ ҳастанд. Қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Ваҳдат нархи мошин бошад 35 000 сомонӣ. Рақамро барои тамос 900 06 06 24 қадам метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, Toyota Corolla 3 мебошад. Соли баромадис 2011 сол, яъне ки Corolla-и американка гуфтагиай. Солиш 2011 сол, мотори 1.8 литр, коробкаш автоматик, ҳолатиш бениҳоят хуб, задагӣ нестай гуфтагиай, мотори коробка ходавои 100%. Қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Душанбе 4 та баллони нав, рақамҳои мошин транзит мебошад. Нархша 110 000 сомониш мега. Рақамҳо барои тамос 934 25 44 44 қадам метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, раҳмати калом барои дастгирдон. Худованд нигаҳбон бошад. Хайр, то навбарои оянда зиндаву сарбаланд бошед.